ассалому алайкум. Хонаи фурӯшии имрӯзаамон дар 7 километр ҷойгир мебошад. Аз ин тараф жил массив, аз ин тараф бошад 9 километр. Хонаи фурӯшии имрӯзаамон дар мана ҳамин бинои истиқоматӣ ҷойгир мебошад. Бисёри бад гап намезанем, рафтем. дар 3 ошёна қарор дорем дӯстони азиз. худи бино аз 4 ошёна иборат мебошад. як хонагаи фурӯшӣ бо масоҳати 30 метри квадратӣ. инҷо даромадгоҳи хона мебошад. дар инҷо ҳоҷатхона бо ҳамом, ошхона ва худи ҳуҷраи истиқоматӣ. аз ҳоҷатхона бо ҳамом шурӯъ мекунем. системаи вентилятсия ҳаст дӯстони азиз. дар инҷо бошад ошхона. хона дар 7 километр ҷойгир мебошад. ҳама чизҳои даркорӣ аз ҷумла мактабҳо, боғчаи кӯдакона, масҷид ва ғайра дар наздикии хона қарор доранд дӯстони азиз. хона бо таъмир аст, бо чизу чорааш фурӯхта мешавад бо нархи 355 000 сомонӣ. боз савдо мешавад барои харидорҳои аниқ. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. ватсап доранд аз номи канали дом тиҷаи барои маълумоти бештар занг занед, пурсон шавед. ва ба ҳамин аввор мо ба анҷом мерасад. раҳмати калон ки моро то охира тамошо кардем. барои реклама ба рақамҳои 907 14 55 15 танҳо дар ватсап ё инги телеграм муроҷиат кунед. то боздид барори кор. худо нигаҳбон.